салом ба бинандагони кунҷкоби телевизиони Баҳористон. барномаи навбатӣ бо ҳамеёбемро манзуратон мегардонем. чун ҳамешагӣ дар барномаи имрӯзаи мо ду хонандаи фаъол ташриф оварданд. онҳо Хайруллои Абдулло ва Аҳмадҷони Назаралӣ мебошанд, ки аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 67 ноҳияи Сино ба барномаи мо омаданд. Хайрулло ва Аҳмадҷон ба фанни математика шавқи зиёд доранд, аммо мо имрӯз саводи онҳоро дар ҳама гуна фанҳо месанҷем. Хайрулло ва Аҳмадҷон, шумо омодаед? бале. шумо барномаи бо ҳамеёбемро тамошо мекардед? бале. яъне аз шартҳои он бохабаред, ҳамин тавр? бале. ин тавр бошад, бо диққат бошед. мегузарем ба шарти аввали барномаи бо ҳамеёбем. дар шарти аввал ман ба шумо 4 савол пешниҳод мекунам ва ҳар яки онҳо дорои 3 вариант мебошанд. инак бо диққат бошед. саволи аввали барнома чунин аст: кадом забон аз ҳама паҳншудатарин ба шумор меравад? а. забони русӣ, б. забони чинӣ, в. забони англисӣ. ақидаи оятонро ба якдигар пешниҳод кунед ва ҷавоби дурустро метавонед ба ман бигӯед. мо забони чиниро интихоб намудем. ба ақидаи ман ҳам ҳамин аст. Хайрулло ва Аҳмадҷон, шумо барои чӣ ба чунин ақида омадед? барои он ки аҳолии Хитой хеле зиёд мебошад ва қариб дар тамоми ҷаҳон аҳолии Хитой умр ба сар мебарад. шумо номбар карда метавонед ки забонҳои байналмилалӣ кадом забонҳоянд? бале, англисӣ, русӣ, хитоӣ ва ғайра. ҳангоми номбар кардани забонҳои байналмилалӣ шумо аввалин шуда забони англисиро номбар кардед. яъне аз ин ҷо бармеояд ки аҳолии тамоми дунё ба забони англисӣ зиёд ҳарф мезананд, ҳамин тавр ҳа? бале. мегуфтед ки барои чӣ ба андешаи шумо забони чинӣ аз забони англисӣ дида бештар паҳн гаштааст? барои он ки аҳолии Чин бисёртар мебошад. барои чӣ забони русӣ наметавонад ки аз забони чинӣ бештар паҳн шуда бошад? русия давлати калон мебошад, аммо аҳолии он қадар зиёд нест. шумо ба ҷавоби худ устувор меистед? бале. ҷавоби худро ба чанд хол богузорӣ мекунед? ба 10. мо ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ менамоем. ман ба шумо тавсия медиҳам ки хубтар фикр кунед, барои он ки агар ҷавоби шумо нодуруст бошад, пас шумо аз ман 10 хол қарздор мегардед. мо ба ҷавоби худ устуворем. ин тавр бошад, бо диққат бошед, ҷавоби дурустро мехонам. забоне ки бо он аҳолӣ нисбатан зиёд ҳарф мезанад, ин забони чинӣ мебошад. ин бо он сабабест ки чин аз ҳама сераҳолитарин мамлакати дунёст. забони чинӣ забони давлатии 4 ҷумҳурӣ ба шумор рафта, бо он 1,3 миллиард нафар ҳарф мезананд. аммо паҳншудатарин забон ин забони англисӣ ба шумор меравад, зеро 600 миллион нафар бо ин забон ҳарф мезананд, вале шумораи донандагони ин забон хеле зиёд мебошад. аз ҳамин сабаб забони англисӣ забони байналмилалӣ эътироф шудааст. ҳамчунин дар қатори паҳншудатарин забонҳои ҷаҳон забонҳои ҳиндӣ, испонӣ ва русӣ низ дохил мешаванд. мутаассифона шумо ба мо ҷавоби нодурустро пешниҳод кардед ва ҳамин тариқ шумо 10 хол қарздор шудед. аҳмадҷон ва Хайрулло, мебинам ки шумо роҳафтода гардидед, аммо ба шумо гуфтаниам ки роҳафтода нашавед, зеро барномаи мо навакак оғоз гардид ва саволҳои зиёд моро дар пешанд. шумо имконият доред ки ба 10 гонаи беҳтарин иштирокчиёни барномаи бо ҳамеёбем дохил гардед. шумо омодаед ки барномаро идома диҳем? бале. бо диққат бошед, саволи дуюми намоишро мехонам. ҳаҷми кадом узви инсон аз лаҳзаи таваллуд то охири умр дигар намешавад? а. гавҳараки чашм, б. дил, в. забон. савол барои шумо фаҳмо аст? бале. ба ақидаи мо ин узв гавҳараки чашм аст. барои чӣ ба чунин ақида омадед? забон калон мешавад, дил ҳам калон мешавад, аммо мо бовар надорем ки гавҳараки чашм калон мешавад. медонед ки ҳаҷми дил чӣ қадар аст? баробари мушти худи инсон. бале, яъне бисёр мутахассисон ба он ақидаанд ки баробари мушти инсон дил мебошад. яъне агар мушти инсон калон шавад, пас дил ҳам калон мешавад? бале.
گوهرک چشم چی کلان نمیشود مگر؟ نه. شما جواب خود را با چند خال واگذار میکنید؟ ما جواب خود را با 10 خال. 10 خال واگذاری می‌نماییم. اگر درست باشد چی؟ هیچ گپ نه، در بین شرط های زیاده هستم. پس با دقت باشید، جواب درست را میخونم. انسان با گذشت وقت چی ظاهراً و چی باطناً انکشاف می‌یابد، اما یک عضو انسان از لحظه تولد تا مرگ قریب که حجمش را تغییر نمی‌دهد و این عضو گوهرک چشم میباشد. گوهرک چشم انسان قریب 7 گرم وزن داشته، دیامتر آن تقریباً در تمام انسان‌ها چی خرد و چی بزرگ یک حجم دارد که آن به 24 میلیمتر برابر است. عالمان به آن عقیدند که گوهرک چشم تمام کودکان هنگام تولد یک رنگ دارد، خاکستر رنگ مانند. تنها با گذشت وقت رنگ گوهرک چشم تغییر می‌یابد. دلیل عجیب دیگر آن است که تنها 2% اهالی تمام سیاره دارای گوهرک چشم سبز میباشند. آفرین، شما به ما جواب درست را پیشنهاد کردید، اما از این نتیجه خالهای شما تغییر نمی‌یابد، زیرا الکی شما از ما 10 خال قرضدار بودید. از همین جهت شما صاحب هیچ خالی نمی‌گردید. با دقت باشید، سوال سیومی برنامه را می‌خوانم. کدام از اسباب‌های زیرین نسبتاً بروقت‌تر اختراع گردیده است؟ ا. دستگاه چاپکنی، ب. کامپیوتر و پرینتر. وقتی ما کامپیوتر میباشه. کامپیوتر اول اختراع شده است، بعد آنها. پرینتر. احمد جان، عقیدت را مرحمت میتونی که شما یک بار دیگر وریانت ها را خوانید. من بار دیگر سوال را با وریانت هایش تکرار میکنم. کدام از اسباب‌های زیرین نسبتاً بروقت‌تر اختراع شده است؟ ا. دستگاه چاپکنی، ب. کامپیوتر و پرینتر. دستگاه چاپکنی. خیرالله، برای چی اینقدر زود جواب خود را تغییر داده؟ کمی باز فکر کردم و به این خلاصه آمدم. تو چی فکر میکنی احمد جان؟ با گفتی من به عقیده خیرالله باور دارم. با گفتی من دستگاه چاپکنی است. اولین شده دستگاه چاپکنی اختراع شده است. پس در چی چاپ میکردند؟ با تگمچه هایش. شما جواب خود را با چند خال واگذار میکنید؟ با 10 خال ما جواب خود را به واگذاری می‌نماییم. این طور باشد، با دقت باشید، جواب درست را میخوانم. یکی از آن اختراعاتی که به حیات انسان دیگرگونی‌های زیاد وارد کرد، این دستگاه چاپکنی می باشد. طریق این اختراعات کار انسان‌ها 10 چند آسان گردید. با شرافت این اختراعات، کتاب‌ها، روزنامه‌ها و مجله‌ها و دیگر موادها برای خواندن زود دسترسی همگان می‌گردیدند و شماره‌شان نیز زیادتر گردید. این اختراعات به انسان از همه گنج بی‌بها دانش را زیادتر پهن نمود. اولین دستگاه چاپکنی در عصر 15 از جانب یوگن گوتنبرگ اختراع گردیده است. این دستگاه چاپکنی از 2 قسم عبارت بود. در قسم اول اساس با حروف‌ها جایگیر بود، در قسم دیگر باشد ورق‌های خالی. آفرین به شما باز به ما جواب درست را پیشنهاد کردید. همین طریق شما اولین خالهای خود را به دست آوردید که این خالهایتان به 10 برابر می باشد. ما باشیم ادامه می دهیم به برنامه خود. سوال 4 در برنامه چنین است: دومین مملکت کلان از روی مساحت در جهان کدام است؟ وریانت ها: ا. روسیه، ب. کانادا و چین. با فکر من کانادا است. من اونقدر باوری ندارم. من با گفتی من دولت خیتای است. یا کانادا میگم، کانادا میگم، پنجاه با واگذاری می‌نماییم. ما کانادا را انتخاب می‌نماییم. با اندیشه شما کلانترین مملکت در روی جهان کدام دولت است؟ این دولت روسیه می باشد. یعنی روسیه از روی مساحت در جهان جای دوم رو نمیگیرد، همین طور؟ بله، جای یکم رو میگیرد. این طور باشد ما روسیه رو از روی خط خود خط میزنیم. از میان وریانت ها به ما میمونند کانادا و چین. وقتی ما کانادا است. کانادا دومین دولت کلان جهان می باشد.
барои чӣ чин шуда наметавонад? Чин ҳам давлати калон аст ку. чин ба андозаи Канада он қадар бузург нест. дар саволи пештара шумо гуфта будед ки аҳолии чин хело ҳам зиёд мебошад ҳамин тавр, ҳа? яъне агар аҳолӣ зиёд бошад, ин аҳолии зиёд бояд дар масоати калон умр ба сар баранд, ҳамин тавр. бале, аммо Канада бузург аст, аммо одамҳояш кам аст. хайрулло, ман ақидаи туро шунидан мехоҳам. аҳолии Хитой гарчанде бисёр бошад, он аҳолии Хитойро мо дар бисёр давлатҳо мебинем ва мумкин шояд ки аҳолии Хитой баъзеҳояшон ба дигар давлатҳо раванд. яъне ба ақидаи шумо варианти дурусти савол ин варианти б мебошад, яъне Канада, ҳамин тавр. ҷавоби худро ба чанд хол баҳугузорӣ мекунед? Ба 10. намеҳаросед ки шояд ин ҷавоби шумо нодуруст бошад. таваккал мекунед, ҳамин тавр. бале. ин тавр бошад. бо таваккал ва бо диққат гӯш кунед, зеро ман ҷавоби дурустро мехонам. калонтарин мамлакати ҷаҳон ин Русия мебошад. дуввумин давлати калонтарин аз рӯи масоҳат Канада ба шумор меравад. масоҳати ин мамлакат 9.9 миллион километри мураббаъро ташкил медиҳад. дар парчамаш барг тасвир ёфтааст. аз рӯи саводнокии аҳолӣ бошад, Канада дар ҷаҳон ҷойи аввалро мегирад. зиёда аз нисфи аҳолии ин мамлакат дорои маълумоти олӣ мебошанд. офарин. бо ҷавоб додан ба ин савол шумо соҳиби 20 хол гардидед. ҳамин тариқ мо расидем ба шарти дуюми барномаи бо ҳам меёбем. мо дар ҳар барнома барои иштирокчиёни худ шартҳоро мефаҳмонем. аммо агар шумо барномаи моро тамошо карда бошед, пас бояд огаҳ бошед ки шарти дуюми намоиши мо чӣ ном гирифтааст, ҳамин тавр. бале, шумо метавонед шартҳои ин бахшро ба мо бигӯед? мо бояд ягон хабарро медиҳанд, мо бояд дуруст ё нодуруст буданашро ягон далел пешниҳод менамоянд. ман робот профессор барои шумо дар ин бахш 4 далел пешниҳод мекунам ва шумо бояд ба ман бигӯед ки ин далелҳо дурустанд ва ё нодуруст. омодаед? бале, ин тавр бошад, бо диққат бошед. далели аввал дар шарти дуюм чунин аст: кӯдакон нисбат ба калонсолон зиёдтар устухон доранд. ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? ба фикри ман ки нодуруст аст, барои он ки одам то чанде ки бузург мешавад, устухонҳояш ҳам бузургтар мешаванд, аммо зиёд намешаванд, кам намешаванд то чанде ки бузург мешаванд. ман ҳам фикри ӯро дастгирӣ мекунам, зеро ки аз ягон ҷо ман ин далелро шунидагӣ нестам. яъне шумо ба он ақида ҳастед ки одам чӣ дар калонсолӣ ва ён ки чӣ дар хурдсолӣ шумораи устухонҳои одам якхеланд, ҳамин тавр? бале, аммо шумо ба далел хубтар диққат диҳед. далел чунин аст: кӯдакон нисбат ба калонсолон зиёдтар устухон доранд. надоранд, барои он ки одам то чанде ки бузург мешавад, устухонаш калон шудан мегиранд, кам шудан намегиранд. яъне ба ақидаи шумо ин далел нодуруст аст. бале, хайрулло, ту чӣ фикр мекунӣ? ман ҳам ба ақидаи ӯ розиам. ҷавоби пешниҳод намудаатонро ба чанд хол баргузорӣ мекунед? ба 10 хол. яъне бо бовари ҳамин тавр? бале, агар нодуруст бошад чӣ? боз шартҳои дигари барнома ҳастанд. яъне шумо метавонед ки холҳои худро аз даст диҳед, барои ҳамин боэҳтиёт бошед. мо ҷавоби худро ба 5 хол баҳогузор менамоем. боварӣ доред? бале. ин тавр бошад, бо диққат бошед. ҷавобро мехонам. дар скелети кӯдакони навзод анқариб 270 устухон мавҷуд аст. одамони калонсол бошанд, ҳудуди 206 устухон доранд. аз ин ҷо бармеояд ки кӯдакон нисбат ба калонсолон бештар устухон доранд. ин бо он сабаб аст ки дар устухонбандии кӯдакон устухонҳои хурд бисёртар дида мешавад ки ин устухонҳо бо гузашти вақт баъдан якҷоя мешаванд. устухонҳои косахонаи сар, тос ва сутунмора аз қабили чунин устухонҳоянд. ҳамин тариқ шумо 5 холи худро аз даст медиҳед. шумо соҳиби 20 хол будед, айни замон бошад соҳиби 15 хол гардидед.
با دقت باشد. دلیل دوم در شرط دوم چنین است: دیوار بزرگ چین را از کیهان دیده می شود. این دلیل درست است و یا درست؟ شما درباره دیوار بزرگ چین معلومات دارید؟ بله. وای دیواری بزرگترین در جهان می باشد. شد وی را برای جنگ استفاده استفاده بردند. بودند. آیا دیوار بزرگ چین را از کیهان ما دیده می توانیم و یا نه؟ نه، به فکر ما نه. با فکر من هم نه. برای چی به چنین عقیده آمدید؟ برای آنکه کیهان خیلی بلند است. شاید دیوار بزرگ چین از کیهان خیلی هم خردکک به نظر نمودار شود. نه نمی شود. یگان چیز از زمین به کیهان نمودار نمی شود. خیرالله، به عقیده احمد جان راضی هستی؟ بله. پس به من بگویید که این جواب خود را به چند خال به‌گذاری میکنید؟ ما جواب خود را به 10 خال گذار می نماییم. باوری دارید؟ بله. جوابتون را عوض نمیکنید؟ نه. این طور باشد. با دقت باشید. جواب درست را میخوانم. با اختراع موشک‌های هوایی به انسان میسر گشت تا یک چند کشفیات دیگر بکند. از آن جمله انسان توانست دایر به نمود ظاهری سیاره زمین پرتر آگاه شود. معلوم گردید که اگرچند کائنات از سطح زمین در مسافه دور واقع باشد، هم بعض مکانها و جایها را میتوان به خوبی از کیهان مشاهده نمود. یکی از قدیمترین و مشهورترین پدیده‌های جهانی این دیوار بزرگ چین می باشد که 8851 کیلومتر درازی داشته بلندیش باشد 6-7 متر را تشکیل می دهد. این یادگاری تاریخی تا به حال درازترین ساختمان انسان به شمار می رود. اما این یادگاری تاریخی را از کیهان مشاهده نمودن غیر امکان است، زیرا اگرچند دیوار بزرگ چین مساحت دراز داشته باشد، هم پهنیش خرد است. شما به ما جواب درست را پیشنهاد کردید. همین طریق صاحب 10 خال دیگر گردیدید و خالهای شما برابر شد به 25 خال. آفرین. با چنین چهره کشاده و لبان خندان ما میگذاریم به سوال سیوم شرط دومی برنامه با هم میابیم. شما مدعید؟ بله. دلیل نوبتی درست است و یا درست؟ پرندگان زهردار وجود ندارند. این دلیل درست است و یا درست؟ نادرست. این دلیل نادرست است. ربات پروفسور، شما می توانید که سوال را تکرار کنید؟ من برای شما بار دیگر سوال را تکرار میکنم. پرندگان زهردار وجود ندارند. این دلیل درست است و یا درست؟ نه، این دلیل نادرست است. ما میدونیم که مارها زهردار میشن، ها؟ آنها به ما انسان ها خطر آورند. بله. مگر یگان پرنده زهردار وجود دارد در سیاره؟ تو فکر کردن گیر. این سوال رو ما از خیرالله میپرسیم. خیرالله با عقیده تو مگر یگان پرنده زهردار در سیاره ما موجود است یا نه؟ بخته من یگان پرنده زهردار در سیاره ما وجود ندارد. برای چی؟ این گونه پرنده رو من نه در تلویزیون و در یگان جای نسخه رو شنیده نیستم. عقیده تو چگونه است؟ من هم به عقیده خیرالله راضیم. یعنی پرندگان زهردار وجود ندارند؟ ندارند. ما این دلیل به فکر ما که پرنده های زهردار وجود دارند. یعنی خیرالله تو عقیده خود رو دیگر کردی؟ نه، من به عقیده خود میستم. برنامه با هم میابیم چنین برنامه است که در آن 2 نفر اشتراک میکنند و این 2 نفر باید یک عقیده درست را پیشنهاد کنند. باید آنها با هم دیگر مشورت کنند و یک جواب درست را به من پیشنهاد کنند. چنانه که میگویند 2 کله خوبتر از 1 کله است. همین طور ها؟ بله. مرحمت مشورت کنید. به شما امکانیت داده میشد که فکرهایتان را عمیق کنید.
ба ин ақида ман он қадар боварӣ надорам, аммо Аҳмад ба ин ақида бисёр боварӣ дорад. ба ақидаи дӯстат розӣ мешавӣ ҳарчанд ки он қадар боварӣ надорӣ? Бале, ҳардуямон ба ақидаи омадем ки дар сайёраи мо паррандаҳои заҳрдор вуҷуд доранд. яъне далели пешниҳод намудаи ман нодуруст аст. бале. акнун ба ман бигӯед ки ҷавоби пешниҳод намудаатонро ба чанд хол баргузорӣ мекунед? ба 10 хол. боварӣ доред? бале. бо диққат бошед, ҷавоби дурустро мехонам. муддати зиёде инсонҳо ба он ақида буданд ки паррандагони заҳрдор вуҷуд надоранд, аммо танҳо дар соли 1989 олимони амрикоӣ тадқиқот гузаронида исбот сохтанд ки паррандагони заҳрдор дар сайёраи замин мавҷуданд. умуман шумораи паррандагони заҳрдор ба 6 мерасад ки онҳо ба 2 оила тааллуқ доранд. заҳр дар чунин паррандагон дар бадан ва парҳояшон ҷойгир аст. ин гурӯҳи паррандагон заҳрро барои муҳофизат аз даррандагон истифода мебаранд ва заҳри онҳо ба инсонҳо марговар нест. аммо агар инсон ин намуди паррандаҳоро лаҳзае ба даст бигирад, зуд заҳролуд мешавад, ки дар натиҷа дар бадан обилаҳо пайдо мегардад. офарин, шумо ба мо ҷавоби дурустро пешниҳод кардед. ҳамин тариқ холҳоятон ба 35 баробар гардид. айни замон шумо соҳиби 35 хол гардидед. охирин савол дар шарти дуюми барнома, яъне далели чоруми шарти дуюми барномаро бароятон пешниҳод мекунам. далел чунин аст: наҳангҳо ҷонварони бераҳму даррандаанд, аммо онҳо аз делфинҳо метарсанд. ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? робот профессор, мешавад ки шумо як бор дигар саволатонро такрор кунед? саволро бори дигар такрор мекунам. наҳангҳо ҷонварони бераҳму даррандаанд, аммо онҳо аз делфинҳо метарсанд. ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? умуман шумо дар бораи делфин ва наҳанг маълумот доред? бале, наҳанг ҳайвони обӣ қотил аст. яъне дарранда, дуруст қайд кардед. делфин бошад ҳайвони ҷонвари беозор аст. вақте ки мехобад, як мағзи сараш ҳаракат мекунад, барои он ки вай ҳавое ки ба об ворид мешавад, вай аз вай нафас кашидан наметавонад ва тез ба болои об мебарояд. офарин, шумо ба мо маълумотҳои хело ҳам аҷиб ва заруриро пешниҳод кардед. аммо ба ақидаи шумо чаро наҳанг аз делфин бояд битарсад? мо таваккал карда далели дурустро интихоб мекунем. яъне ба андешаи шумо наҳангҳо аз делфинҳо метарсанд, ҳамин тавр? бале. ин ҷавоби худро ба чанд хол баргузорӣ мекунед? ба 10 хол. ин тавр бошад. бо диққат бошед. ҳамагон медонанд ки яке аз даррандагони хавфноктарин чӣ барои инсон ва чӣ барои ҷонварони обӣ ин наҳанг ба шумор меравад. наҳангҳо ҷонварони даррандаи обӣ буда моҳиёни аз худ хурдтар ва ҳатто аз худ калонтарро низ шикор мекунанд. далели аҷиб дар бораи ин ҷонварон он аст ки дандонҳои сершуморашон аз лаҳзаи таваллуд то марг инкишоф меёбад. аммо ин ҷонварон ҷойҳои нозук низ доранд. онҳо аз делфинҳо ки ҷонварони беозору шавқовар мебошанд ҳарос доранд. ин аз он сабаб аст ки делфинҳо гурӯҳ шуда умр ба сар мебаранд ва агар бо наҳанг вохӯранд, дар якҷоягӣ ба ҷойҳои нозуки ӯ зада ҳатто наҳангро метавонанд ки бикушанд. аз ин ҷо бармеояд ки шумо соҳиби 45 хол гардидед. офарин. бо гирифтани 45 хол шумо расидед ба шарти сеюми барномаи бо ҳам меёбем. розӣ ҳастед ки барномаро идома диҳем? бале. мегузарем ба шарти сеюми барнома. дар шарти сеюм ман барои шумо саволҳои озод медиҳам. аниқтараш айни замон ман бароятон 5 калима пешниҳод мекунам. вазифаи шумо дар он аст ки ин 5 калимаро дар як ҷумла муттаҳид созед. аммо агар ҷумлае ба ман пешниҳод кунед ки 5 калима истифода нагардад,
шумо соҳиби холҳои камтар мегардед. Яъне дар як калима, дар як ҷумла ин соҳиби се холи шумо мешавад. шумо бояд ба ман ҷумлаеро пешниҳод кунед ки аз ҳама камтар дорои се калимаи пешниҳод намудаи ман бошад. агар шумо дар як ҷумлаатон 5 калимае ки ман пешниҳод мекунам истифода баред, пас соҳиби холҳои зиёдтар мегардед. ман ба шумо 1 дақиқа вақт медиҳам. чӣ қадар калимаҳо дар ҷумлаҳо зиёдтар бошанд ва умуман ҷумлаҳои пешниҳод намудаатон зиёдтар шаванд, холҳоятон ҳамон қадар зиёдтар шудан мегиранд. шарт акнун бароятон фаҳмо шуд? бале. калимаҳои пешниҳодшуда чунинанд: зимистон, хирс, об, беморӣ, гарм. вақти шумо шурӯъ шуд. баъд аз фасли гарм фасли хунуки зимистон меояд ки дар вай хирс бо ҳузур хоб мекунад, яъне тӯли 3 моҳ. шумо се калимаро истифода бурдед ва соҳиби 9 хол гардидед. хайрулло, марҳамат фикр кун ки вақт рафта истодааст. дар зимистон ҳаво гарм нест ва аз ин сабаб хирс дар зимистон хоб меравад. боз се калимаро истифода бурдед ва соҳиби 9 холи дигар гардидед. дар зимистон одам тез бемор мешавад ва ба духтур муроҷиат менамояд. 2 калимаро истифода бурдед, мо инро ба ҳисоб намегирем. охирин ҷумларо аз забони хайрулло мешунавем. дар зимистон одамон бемор мешаванд ва ба онҳо гармӣ зарур аст. шумо се калимаро истифода бурдед ва бо соҳиби 9 холи дигар гардидед. ҳардуи шумо ба ман се ҷумлаи дурустро пешниҳод кардед ки дар ҳар се ҷумлаатон се калимагӣ истифода бурдед. ҳамин тариқ шумо соҳиби 27 холи дигар гардидед. холҳои умумии шумо баробар шуданд ба 72. ин натиҷаи хело ҳам баланд мебошад. офарин. аҳсан, офарин. инак боқӣ мондааст охирин савол дар барномаи мо. ва агар шумо огаҳ бошед, мо 2 расмро пешниҳод менамоем ки онҳо аз якдигар фарқ мекунанд. вазифаи иштирокчиёни мо дар он аст ки бояд ин фарқҳоро ёбанд ва ба ман бигӯянд. шумо омодаед ки мо шартро шурӯъ кунем? робот профессор, шумо ба ҳар як фарқияти мо чанд холӣ баҳогузорӣ менамоед? ман айни замон бароятон расмеро пешниҳод мекунам ки дар он 5 фарқият мавҷуд аст. бо ёфтани ҳар як фарқ дар расмҳо шумо соҳиби 2 хол мешавед. розӣ ҳастед? бале. агар миёни 2 расм ҳамаи фарқиятҳояшонро ёбед, пас холҳои шумо ба 10 баробар мешаванд. шумо омода ҳастед? бале. ман барои шумо 1 дақиқа вақт медиҳам. марҳамат расмро бубинед ва барои ман фарқҳоро бигӯед. вақт шурӯъ шуд. дар як хонача треза надорад, дигараш дорад. боз дар он ҷо расме ҳаст ки дар варақи дигар он ҳарфҳо нест. дар он ҷо дар вай дар вай хонача решоткачае ки бо чӯб дуруст, яъне дар деворҳо, деворчаҳо, як бандаш дар боло асту дар ин тараф дар замин. дар ин ҷо курсича аст ва дар ин тараф курсича нест. шумо 4 фарқро ёфтед ва соҳиби 8 хол гардидед. охирин фарқ мондааст. агар онро ёбед, соҳиби 10 хол мегардед. ҳоло вақт доред. дар он ҷо пайраҳача дар зери деворҳо камнамоён аст ва дар ин тараф зиёд. мутаассифона не, шумо ҷавоби нодуруст додед ва бо ҳамин вақти шумо ба охир расид. шумо ба мо 4 фарқиятро гуфтед ва шумо соҳиби 8 хол гардидед ва бо ҳамин холҳои умумии шумо баробар шуданд ба 80 ки ин натиҷаи воқеан ҳам хело хуб аст. фарқи панҷумро шумо дар боми хона мушоҳида карда метавонистед. сурохии дудбаро. мо шуморо табрик мекунем ва аз шумо изҳори сипос мекунем ки ба барномаи мо ташриф овардед ва бо чунин дониши худ барномаи моро зеб додед. акнун метавонед ки ақидаҳои худро доир ба барномаи бо ҳам ёбем ва бинандагони мо изҳор доред. марҳамат хайрулло.
ман ба ҳамсолонам тавсия медиҳам ки ба ин барнома оянд ва дониши худро санҷанд. Имрӯз ман бо дӯстам ба ин барнома омада донишамонро санҷидем ва боз ман аз ин барнома огоҳ шудам ки наҳанг аз делфинҳо метарсад, ки ин далел хеле шавқангез буд ва ба ҳамсолонам тавсия медиҳам ки ба ин барнома оянд ва ширкат варзанд. акнун ин саволро ба ҳамсоли худ дад медиҳем, яъне ба ҳамсинфат, ба дӯсти беҳтаринат Аҳмадҷон. аз ин ки ба ин барнома омадам хеле хушнудам, чунки ман бисёр саволҳои инҷоро намедонистам, аммо бо шарофати ин барнома ман ин саволҳоро фаҳмидам ва ба ҳамсолонам пешниҳод менамоям ки омада дар ин ҷо иштирок кунанд ва аз саволҳое ки бехабаранд бохабар шаванд. Саволҳое ки ман барои шумо пешниҳод кардам душвор буданд? Не, он қадар душвори бад набуданд. мо низ бори дигар аз шумо изҳори сипос мекунем ва боз ба ҳамсолони шумо гуфтанӣ ҳастем ки онҳо низ имконият доранд ки ба барномаи мо омада дониши худро бисанҷанд ва дониши худро ҳамчунин сарқал диҳанд. Ҳамин тавр? бале. бинандагони азиз, бори дигар ёдовар мешавем ки дар барномаи имрӯзаи мо ду хонандаи фаъол Аҳмадҷон ва Хайрулло иштирок доштанд ки онҳо соҳиби 80 хол гардиданд. Шумо низ метавонед дар барномаи мо иштирок кунед. суруғаи мо кӯчаи Широз 31. инҷо расидем ба фарҷоми барномаи имрӯзаи бо ҳамёбем. Хайр, хуш бимонед.